салом шунавандагони азиз, тӯли беш аз 10 дақиқа дар нашри хабарҳои рӯз таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳонро манзуратон мегардонем. имрӯз ҷумъа 22 майи 2020 сол аст. ва хабарҳои рӯзро аз Тоҷикистон шурӯъ мекунем. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҷавонони тоҷикро ба муносибати рӯзи ҷавонон табрик гуфт. сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон қудрати созандаи ҷавононро барои Тоҷикистон ва нақши онҳоро дар рушди тамоми соҳаҳои ҳаёти давлат ва ҷомеа мусбат хонд. ҷавонон қудрати тавонои ҷомеа мебошанд. мо ба ҳаллу фасли масоили марбут ба ҳаёт ва фаъолияти ҷавонон, такмили заминаи ҳуқуқи соҳа ва фароҳам овардани шароити мусоид дар ҳама самтҳо аҳамияти хоса медиҳем. пас аз ба даст овардани истиқлолият, сиёсати давлатии ҷавонон дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумат қарор дорад. кишвар ҳама ташаббусҳо ва ибтикороти ҷавононро дастгирӣ мекунад. имрӯз ҷавонони кишвари мо ҳам писарон ва ҳам духтарон дар ҳаёти сиёсӣ ва иҷтимоиву иқтисодии кишвар то рафт фаъолтар иштирок мекунанд. хоса қайд доштанд раис ҷумҳур дар паёми шодбошии худ. раҳбари давлат нақши ҷавононро дар сохтмони нерӯгоҳи роғун ва таъмини амнияти давлат ва ваҳдати миллӣ мусбат хонд. таъмини шуғли доимии ҷавонон яке аз масъалаҳои муҳими сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар мебошад. мо бояд дар ин самт чораҳои иловагӣ андешида, минбаъд фазои қувваи кориро аз ҳисоби ҷавонон зиёд кунем, таъкид доштанд Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. даъвати президент аз ҷавонон ин буд ки мувофиқи қобилият ва дониш касбу ҳунарро аз худ кунанд ва инчунин ба таърих, забон, фарҳанги миллӣ, рамзҳои давлатӣ, анъанаҳои халқи қадимаи тоҷик эҳтироми хоса зоҳир кунанд. рӯзи ҷавонони тоҷик дар ҷумҳурӣ аз соли 1997 инҷониб ҳамасола 23 май ҷашн гирифта мешавад. дар ин рӯз дар Тоҷикистон ба ифтихори Иди ҷавонон барномаҳои дона, мусобиқаҳои варзишӣ, мулоқоту дидори ҷавонони манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ бо баргузории нишасту конфронсҳо доир мегардад. вазорати дифои Тоҷикистон хабар дод ки маъракаи даъвати навсарбозон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон анҷом ёфтааст. даъвати баҳории наваскарон ба артиши Тоҷикистон 10 рӯз пеш аз ба охир расидани муҳлати расмии даъват ба хизмат ба итмом расидааст. мақомот инро дар пур шудани нақшаи даъвати баҳорӣ рабт медонанд. طبق اطلاع سردار مرکز مطبوعات وزارت مدافع تاجیکستان پدپلکونیک عارف ناظمیان تا امروز معرکه دعوت بهاری در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان 100% انجام یافته است. حالا دعوت شدگان در بین قسم‌ها و واحدهای نظامی تقسیم کرده می‌شوند. بعضی از آنها سوگند یاد کرده کورس مبارز جوان را می‌آموزند. افزود عارف ناظمیان سخنگوی وزارت دفاع جمهوری. باید قید کرد که جوانانی از 18 ساله تا 27 ساله که حق تأخیر پرداختن به خدمت حربی را ندارند سال 2 مرتبه با برگزاری معرکه‌های گسترده به صف قواهای مسلح جمهوری دعوت کرده می‌شوند. یادآور می‌شویم که طرح دعوت بهاری نوسربازان برای سال 2020 در تاجیکستان 1 اپریل سال روان آغاز یافته، سانحه انجامیابی آن 31 می بود. اولین مناطقی که اجرای نقشه دعوت نوسکران را به پرگی و از همه پیشتر انجام داد ولایت مختار کوهستان بدخشان می باشد که مسئولان ولایت اطلاع داده بودند که در روز 1 اپریل یعنی در روز اول دعوت به ارتش نقشه را به پرگی انجام دادند و امسال به فرق از سالهای قبلی نیز چند از فرزندان شخصان منصبدار ولایت به خدمت حربی جلب گردیدند. علاوه بر این محض یک روز پس از آغاز معرکه در ناحیه‌های شمس‌الدین شاهین، ناصر خسرو و شهر نورک ولایت ختلان نیز درباره انجام نقشه دعوت نوسکری بهاری گزارش‌ها پخش گردیده بود. شما تحولات این ساعته تاجیکستان و جهان را مستقیما میشنوید و از دوشنبه به مسکو میآییم. هفته آینده در مسکو بعضی از چاره‌های محدود کننده که قبلا بنا به دامن پرد کردن کرونا ویروس جاری گردیده بود برداشته می شود. در نوبت اول مرکزهای بسیار جانبه خدمت رسانی یا به اصطلاح روسی انفیتسی نیز به کار خواهند پرداخت. نفرانی که به مرکزهای بسیار جانبه خدمت رسانی یا انفیتسی می روند باید از قبل در روی خط الکترونی خود را نام‌نویس کنند و حتما در خود نقاب محافظتی و دستپوشک داشته باشند. مقامات همچنین از آغاز هفته نو با استفاده نقلیات‌های موبیلی اجاروی که با نام کارشرینگ معروفند
дастур доданд. нафароне ки аз нақлиёти мобилии иҷоравии коршеринг истифода мекунанд бояд ки ҳатман бо худ иҷозатнома ва ё худ пропуск барои гаштугузор дар Москавро дошта бошанд. Сергей Собянин, шаҳрдори Москав, дар як паёми тоза ба пойтахтнишинон иброз дошт ки зарарҳои пешгӯишавандаи бадтарин барои рушди пандемия дар пойтахти Русия пешгирӣ карда шудааст. шумораи ҳолатҳои сироятшавии одамон низ ба COVID-19 ба маротиб коҳиш ёфтанд. ман бовар дорам ки дар чунин шароит мо метавонем тадриҷан кушодани марказҳои бузурги савдоро дубора ба кор андозем ва ҳама бахшҳои иҷтимоиву иқтисодии шаҳрро кушода кунем, гуфтааст раиси шаҳри Москав Сергей Собянин. ширкати ҷамъияти саҳомии кушодаи УзЭлектроаппарат ва корхонаи муштараки Технокабел группи ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ширкати Тоҷик Энергокомплекс Инженер як миқдор кӯмаки башардӯстона барои тақсимот ба бемористонҳои Тоҷикистонро додааст. аз ҳисоби шарикон ва аз ҳисоби худ як қатор ҷиҳози муҳофизатии инфиродии шахсиро харидорӣ кардем, аз он ҷумла респираторҳо, айнакҳо, дастпӯшакҳо, хилъатҳои муҳофизатӣ ва ниқобҳои тиббиро дар бар мегиранд. ҳамаи ин ба беморхонаҳои шаҳрӣ ва ноҳиявии вилоятҳои Хатлон, Суғд, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияҳои тобеи Ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе тақсим карда мешаванд. иброз доштанд масъулони ширкати Тоҷик Энергокомплекс Инженер. тавре гуфта мешавад маҷмӯи кӯмаки башарии ин ду ширкати ӯзбекистонӣ ба Тоҷикистон аз 2000 хилъатҳои рӯйпӯши тиббӣ, 2000 адад айнакҳои тиббӣ, 5000 респираторҳо, 15000 ҷуфт дастпӯшакҳо, 25000 адад ниқобҳои тиббии махсус ва 40000 адад ниқобҳои яккарота истифодашавандаро дар бар мегиранд. токунон маводҳои кӯмаки башарии интиқолдодаи ширкатҳои УзЭлектроаппарат ва Технокабел группи ҷумҳурии Ӯзбекистон ба табибон дар бемористонҳои минтақаҳои дурдасти вилоятҳои Суғду Хатлон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияҳои тобеи Ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе тақсим шуданд. аз ҷумла маҷмӯи кӯмакҳо ба ноҳияҳои Айнӣ, Рӯдакӣ, Файзобод, Рашт, Данқара, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеъ, Ховалинг, Муъминобод, Рӯшон, Шуғнон, Панҷ, Ҷайҳун ва Ҷиликул, шаҳрҳои Ваҳдат, Роғун, Исфара, Хорух, Кӯлоб, Хуҷанд ва Душанбе тавҳил дода шудаанд. таҳаввулоти ин соатаи Тоҷикистону ҷаҳонро шумо мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир шунида истодаед. дар шаби 21 май як ҳавопаймои украинӣ бо 30 шаҳрванди Тоҷикистонро ки бар асари пандемия аз коронавирус дар Украина дармонда буданд ба Душанбе овардааст. тибқи иттилои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурӣ, ҳамватанони аз Украина баргардонидашуда баҳри анҷоми давраи карантинӣ дар истироҳатгоҳи кӯдаконаи Барчиён ҷойгир карда шуданд. мақомоти Тоҷикистон инчунин тасмим гирифтанд ки бо ташкили 2 парвози чартерӣ шаҳрвандони кишварро ки дар шаҳри Дубайи Аморати Муттаҳидаи Араб мунтазири бозгашт ҳастанд ба Тоҷикистон биёваранд. дар ҳамин ҳол 2 парвоз аз Аморати Муттаҳидаи Араб ба нақша гирифта шудааст. сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Аморати Муттаҳидаи Араб хабар медиҳад ки қабл аз парвоз дар фурудгоҳ ҳамаи шаҳрвандон аз муоинаи тиббӣ мегузаранд. дар робита ба ин сафорати Тоҷикистон дар Аморати Муттаҳидаи Араб аз ҳамватанон дархост кардааст ки то 4 соат пеш аз парвоз худро дар фурудгоҳи байналмилалии Дубай ҳозир кунонанд. 29 май соати 15:00 ҳавопаймои ширкати Somon Air парвози махсуси Дубай-Душанберо иҷро мекунад. шаҳрвандон бояд дар фурудгоҳ 4 соат пеш аз парвоз қарор дошта бошанд, зеро онҳо аз ташхиси табибон мегузаранд. парвози махсуси дуюмин бошад дар масири Дубай-Душанбе 31 майи соли ҷорӣ соати 11:00 ба нақша гирифта шудааст, хабар медиҳад сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Аморати Муттаҳидаи Арабӣ. ва дар охири нашри хабари як назаре низ ба Ӯзбекистон мекунем. Президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев дар арафаи Иди Саиди Фитр фармон дар бораи авфи маҳбусонро ба имзо расонид.
тавре дафтари матбуоти президенти ӯзбекистон хабар медиҳад, дар маҷмӯъ тибқи фармони президент авф нисбати 258 нафар маҳбусон татбиқ мегардад ки аз ин шумора 16 нафар пурра аз маҳбас озод карда мешаванд, 101 нафар шартан пеш аз муҳлат озод, ҷазои 24 маҳбуси дигар сабук ва аз 117 нафари дигар кам карда мешавад. дар миёни авф шудагон тибқи фармони хоси президенти ӯзбекистон 7 нафар мардони аз 60 сола боло, 1 зан, 7 шаҳрвандони хориҷӣ, 164 шаҳрвандоне ки дар фаъолияти ташкилотҳои мамнӯъшудаи хориҷӣ ширкат варзидаанд шомил мебошанд. хотиррасон мекунем ки чанд рӯзи пеш низ президенти ҷумҳурии туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳамедов низ бо судури фармони хос зиёда аз 1500 нафар маҳбусонро авфи гуноҳ карда аз зиндонҳо озод карда буд. дар миёни маҳбусони озодшуда аз зиндонҳои туркманистон шаҳрвандони хориҷӣ низ буданд. шунавандагони азиз, шумо тӯли беш аз 10 дақиқа муҳимтарин таҳаввулоти инсоатаи тоҷикистону ҷаҳонро дар нашри хабарҳои рӯз мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир шунидед. то соатҳои баъдӣ бо хабарҳои тоза дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир буданро фаромӯш накунед. саломат бошед.